Кӯшиш кунед, дар забони шумо астағфируллоҳ бошад. Кӯшиш кунед, дар забони шумо ҳамеша субҳоналлоҳи ва биҳамди субҳоналлоҳил азим бошад, дар забонҳои шумо Аллоҳу акбар бошад. Ин калимотҳоро, бародарони азиз, зиёд гӯем. Ҳазрати Мавлавӣ мегуфт: «Ба ҳар ҳарфе кунад одат забонат, ба рӯзи марг ояд дар даҳонат». Бародарони, вақте забонҳотон ба ин калимаҳои зебо одат мекунад, замоне ки ту сарта дар болишт гузоштиву замоне шавад, ки бояд ки Аллоҳ амонатша бигира, дар ҳамун замонам забони ту ки омӯхта буд, ҳамун ҳолатам ло илоҳа иллаллоҳ мин субҳоналлоҳи ва биҳамди Аллоҳу акбар, алҳамдулиллоҳ, инҳо аз забонат хориҷ.